Як ҷо ташаккур. Саломат бошед. Саломат бошед. Ҳамватанони азиз, муҳтарам бунёдкорони нерӯгоҳи барқии обии Роғун, ҳозирини арҷуманд, бо арзи эҳтирому ифтихори зиёд ҳамаи шуморо ба муносибати ҷашни муқаддасу мубораки миллӣ, солгарди 28-уми истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба кор оғоз кардани агрегати дуюми нерӯгоҳи Роғун, иншооти тақдирсози халқамон сидқан табрик мегӯям. Нерӯгоҳи Роғун самара, яъне фарзанди истиқлолу озодии ватани маҳбуби мо буда, ба кор оғоз кардани агрегати дуюми он дар рӯзи таҷлили ин ҷашни бузурги миллӣ тӯҳфаи олӣ ба мардуми шарифи Тоҷикистон мебошад. Баъди ба истифода додани агрегати якуми ин коқи нур, ки 16 ноябри соли гузашта баргузор гардида буд, вақти зиёде нагузаштааст ва аллакай то имрӯз дар нерӯгоҳ 570 миллион киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол гардида ба низоми энергетикии кишвар интиқол дода шуд. Ва имрӯз тамоми сокинони Тоҷикистон шоҳиди рӯйдоди навбатии хурсандиовар ба корандозии агрегати дуюми ин манбаи рӯшноӣ гардиданд, ки бо иродаи қавӣ, шуҷоату матонат ва заҳмати шабонарӯзии шумо мутахассисону сохтмончиён, сохтмончиёни ватандӯсту шӯҳратманд таъмин карда шуд. Ба ҳамаи шумо миннатдории бепоёни ҳукумат ва халқи Тоҷикистонро баён намуда, бори дигар хотирнишон месозам, ки номи ҳар яки шумо фарзандони бонангу номуси ватан, мутахассисону сохтмончиёни баландихтисос ва шарикони гиромӣ дар таърихи Тоҷикистони навин ба ҳарфҳои зарин сабт хоҳад шуд. Баробарону мутахассисони ҳамаи ширкатҳои хориҷӣ барои ҳамкории софдилона ва заҳмати аҳлона бо муҳандисону коргарони Тоҷикистон аз номи ҳукумат ва халқи тоҷик изҳори сипос менамоям. Давлат ва ҳукумати мамлакат ба масъалаи сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун афзалияти махсус медиҳад. Мехоҳам махсус зикр намоям, ки то имрӯз дар яке аз иншооти муҳими нерӯгоҳ нақби обпартои сеюм, яке аз тавсияҳои асосии коршиносони байналмилалӣ дар самти таъмин намудани бехатарии фаъолияти нерӯгоҳ ҳангоми серобии эҳтимолӣ бо насби дарвозаҳои сегментии таъмирӣ, садамавӣ ва асосӣ бунёд карда шуд ва мо чанд лаҳза пештар шоҳиди ба истифода додани он гардидем. Ин нақб бо қудри 15 метр ва дарозии 1,8 километр дар як сония имконияти гузаронидани 3,5 ҳазор метри мукааб обро дошта ба маблағи 2,8 миллиард сомонӣ бунёд гардидааст. Дар қатори дигар нақбҳо ин нахустин нақб мебошад, ки дар доираи бунёди нерӯгоҳ дар даврони истиқлолӣ сохта шудааст. Бояд таъкид намоям, ки мо ба маблағгузории нерӯгоҳи Роғун эътибори аввалиндараҷа медиҳем. Роҳбарияти нерӯгоҳ, ширкатҳои пудратчӣ ва дигар ширкатҳои бо сохтмони ин иншоот алоқаманд вазифа доранд, ки маблағҳои ҷудошударо мақсаднок ва самаранок истифода баранд ва ба исрофкорӣ роҳ надиҳанд. Такроран хотирнишон менамоям, ки ин иншооти ҳаётан муҳим мутобиқ ба талаботи меъёрҳои байналмилалии сифату бехатарӣ ва бо истифода аз технологияҳои навтарин бунёд шуда истодааст ва дар ояндаи наздик на танҳо хонадони сокинони Тоҷикистонро нурафшон мекунад, балки ба кишварҳои минтақа низ хизмат хоҳад кард. Бояд гуфт, ки сохтмони нерӯгоҳи Роғун ба марҳалаи бисёр масъулиятнок ворид гардида, корҳои боз ҳам бузург дар пешанд. Барои иҷрои ин корҳо кӯшишу ғайрати ҳамарӯза ва андешидани тадбирҳои зиёд зарур мебошад. Бинобар ин ҳукумати кишварро зарур аст, ки фаъолияти худро ҷиҳати бомаром татбиқ намудани лоиҳаи нерӯгоҳи Роғун равона созад. Ҳамзамон бо ин аз роҳбарият то кормандони оддии ҳамаи ширкатҳои ба сохтмони нерӯгоҳ ҷалб шуда барои вусъат бахшидани корҳои бунёди ин иншооти аср равона намуда, бояд масъулияти худро ба пуррагӣ дард намоянд. Ҳукумати мамлакат таъмини истиқлолияти энергетикиро яке аз ҳадафҳои стратегии кишвар қарор дода, барои расидан ба он тамоми захираву имкониятҳоро сафарбар намудааст. Татбиқи чандин лоиҳаи муҳим дар самти рушди соҳаи энергетика нишонаи ҳамин кӯшишҳои пайваста буда, имрӯз ба болоравии сатҳи зиндагии мардум мусоидат карда истодааст. Бо мақсади рушди соҳаи энергетика ҳоло бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқи 12 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи умумии 16 миллиард сомонӣ идома дошта, дар доираи онҳо то ба имрӯз 7,6 миллиард сомонӣ аз худ гардидааст. Илова бар ин, вақтҳои охир бо шарикони рушд як қатор созишномаҳо ба имзо расонида шуданд, ки ҳадафи онҳо таҷдиди нерӯгоҳҳои амалкунанда, яъне Норак, Қайроқум ва Сарбанд мебошад. Яъне мо дар баробари бунёди иншооти нави энергетикӣ таҷдиду барқарорсозии нерӯгоҳҳои амалкунандаро низ бо суръат пеш бурда истодаем. Маблағи ҷалбшуда барои татбиқи лоиҳаҳои аз навсозии нерӯгоҳҳои барқии обӣ Норак, Қайроқум, Сарбанд қариб беш аз 1 миллиард доллари амрикоиро ташкил медиҳад. Ин 10 миллиард сомонӣ имрӯза. Ин хеле маблағи бузург аст. Сохтмону таҷдиди нерӯгоҳҳои барқии обӣ, марказҳои барқу гардиҳӣ, бунёди хатҳои интиқоли нерӯи барқ ва зеризгоҳҳои барқӣ, инчунин ислоҳоти соҳаи энергетика дар солҳои охир имкон дод, ки таъминоти аҳолӣ бо нерӯи барқ ва фаъолияти инфрасохтори энергетикӣ ба таври назаррас беҳтар гардида, содироти нерӯи барқ ба кишварҳои ҳамсоя дар мавсими гармо афзоиш дода шуд. Ҳамчунин бояд гуфт, ки рушди соҳаи энергетика ба тараққиёти муназзами иқтисодии Тоҷикистон, хусусан дар самти татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар нақши калидӣ мебозад. Дар замони соҳибистиқлолии Тоҷикистон инфрасохтори энергетикии кишвар куллан тағйир ёфта, бо татбиқи як қатор лоиҳаҳои сармоягузорӣ имконият фароҳам гардид, ки дар кишвар низоми ягонаи энергетикӣ таъсис дода, бо бар таъмин намудани соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва аҳолӣ пурра аз истеҳсолкунандагони дохилӣ баро монда шавад. Дар ин давра бо бунёд гардидани нерӯгоҳҳои барқии обии Сангтуда 1 ва Сангтуда 2, маркази барқу гардии Душанбе 2, агрегати аввали нерӯгоҳи барқии обии Роғун ва силсилаи нерӯгоҳҳои хурд зиёда аз 1900 мегаватт иқтидорҳои нав ба кор андохта шуданд. Ҳамчунин тавассути сохтмони хатҳои интиқоли барқи ҷануб-шимол, Роғун-Душанбе, Лолазор-Хатлон, Геранд-Румӣ, Тоҷикистон-Афғонистон, Хуҷанд-Айнӣ, Айнӣ-Рӯдакӣ, Қайроқум-Ашт, Қайроқум-Суғд ба дарозии зиёда аз 1100 километр 4 зеристгоҳи барқии 500 киловатта, 10 зеристгоҳи барқии 220 киловатта ва дигар иншооти барқӣ фаъолияти устувори низоми ягонаи энергетикӣ таъмин карда шуд. Яъне мо дар замони истиқлолият хоб системаи энергетикие ки ба се порча тақсим буд, ба як кишвари воҳид давлатро табдил додем ва системаи ягонаи энергетикӣ мамлакатро бунёд кардем. Ин бисёр муваффақияти бузург аст. Ва бибинед, иқтидори нерӯгоҳи барқи обии Роғун агар ба иқтидори пуррааш фаъолият кунад 3600 мегаватт. Лекин мо дар замони истиқлол, дар замони истиқлолият 1900 мегаватт иқтидорҳои нав бунёд кардем. Ин кори саҳл нест. 1900 мегаватт. Бо бунёди нерӯгоҳи Роғун, нерӯгоҳҳое ки 10 солаҳо, зиёда аз 50 сол бетаъмир, бетаҷдид хизмат кардан барои мардум, барои таҷдиди капиталӣ, таъмири пурраи ин нерӯгоҳҳо зиёда аз 1 миллиард ҷалб карда, корҳо дар ин се нерӯгоҳи бузург бо суръат идома дорад. Ҳазорҳо нафар мутахассисони соҳаи энергетика бо ҷои кор таъмин гардиданд. Дар ин лаҳзаҳои таърихӣ бо қаноатмандӣ ва ифтихор иброз медорам, ки бунёди нерӯгоҳи Роғун ҳамчун иншооти тақдирсоз, натиҷаи орзуву омоли нек, азму иродаи қавӣ, дастгириву пуштибонии самимӣ ва саҳми ватандӯстонаи халқи шарафманди Тоҷикистон мебошад. Бо итминони комил изҳор менамоям, ки мо бо заҳмати содиқонаи мардуми сарбаланди тоҷик ва корномаи баҳодуронаи фарзандони бонангу номуси миллат дар ояндаи наздиктарин ҳамаи ниятҳои нек ва нақшаҳои созандаамонро амалӣ мегардонем. Дӯстони азиз, ман хуб дар ёд дорам сафарҳои аввалине ки ман ба нерӯгоҳи барқи обӣ аз рафти сохтмон шиносоӣ пайдо кардам. На ин ки мардуми Тоҷикистон, на ин ки сиёсатмадорон ва мутахассисони хориҷӣ, ҳатто баъзан худи ман низ дар ҳайрат мемондам, оё мо метавонем бунёд карда ин нерӯгоҳи бузургро ё не. Бениҳоят, бениҳоят ман имрӯз шоҳид гаштам, ки ана ин аст иқтидори бузурги халқи тоҷик, миллати тоҷик, онче ки сарҷамъии он ва ваҳдати миллӣ, сулҳу суботи комили давлати тоҷикон. Агар мақсадҳо нек бошанд, ниятҳои нек бошанд, кори намешудагӣ дар дунё нест. Мара ман шунидам, нест. Ман боварии комил дорам, хеле корҳои бузурге дар пеш ҳастанд. Аз ҳама душворӣ вазминиҳоро мо паси сар кардем. 99.9% сохтмончиёнро худи мутахассисони тоҷик ташкил мекунанд. Ширкатҳои хориҷӣ ки дар ин ҷо кору фаъолият доранд, мутахассисон, ман медонам аз якчанд кишварҳо, аз Аврупо, аз кишварҳои собиқ Шӯравӣ, аз дигар кишварҳо, ман ба ҳамаи онҳо бори дигар аз самими қалб, аз номи мардуми Тоҷикистон, аз номи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз номи шахсан худам як ҷаҳон ташаккур ва аҳсан мегӯям. Чӣ хушбахтӣ! Ин чӣ хушбахтӣ аст, ки дар рӯзи истиқлолият халқи Тоҷикистон дар рӯзи ҷашни истиқлолият боз як ҷашни дигар, як тӯҳфаи арзанда барои халқи Тоҷикистон, як мушкилоте ки мардуми Тоҷикистон доштанд. Ман ҳеҷ гоҳ аз ёд намебарорам солҳои 90, ман инро боз мегӯям, ин таърих аст. таърихро сӯзонда намешавад. Мо чӣ гуна мушкилот доштем? Қариб 8 моҳ 80% аҳолӣ умуман барқ надошт, махсусан дар фаслҳои зимистон ва тирамоҳу зимистон. Чӣ гуна сардиҳо, дар сардиҳо ҳатто баъзан дар шаҳрҳои калон, дар таваллудхонаҳо ҳатто фавти кӯдакон ба қайд гирифта шуда буданд. Ва бисёриҳо боварӣ надоштем, ки мо баъзе ин рӯзҳои некам мерасем. Як замоне ман нақби анзобро шурӯъ кардам. Замони хеле вазмин буд. Ҳоло ҷанги шаҳрвандӣ буд, маблағ набуд, иқтисодиёт дар ҳолати буҳронӣ қарор дошт. Вақте ки мо дар он ҷо ҷамъ шудем, бисёриҳо ба ман гуфтанд, ҳатто аъзоёни ҳукумат: муҳтарам президент, маблағ нест, техника нест, сохтмончиён нест, мо наметавонем. Ҳоло ки Иттиҳоди Шӯравӣ ин корро анҷом дода натавонист. Ман ҳеҷ гоҳ ҳамин суханони худро дар он ҷо аз ёдам намебарорам. Агар ҳеҷ ки надошта бошем, ҳеҷ қудрату тавоноӣ надошта бошем, лекин мо бо қувваи бузурги панҷаҳоямон, бо ҳамин нохунҳоямон канда нақби анзобро мо ҳатман бунёд мекунем. Ман қариб 3 соат имрӯз як ҷо ташаккур. Ман он корҳое ки нақби шинетон анзоб буд, дидан мекардам аз рафти сохтмон, аз сохтмончиён, нақбканон. Хуб, дар ҷойҳои сангин рафтем, обҳои зиёд. Чанд маротиба пешниҳод карданд, ки ҷаноби олӣ намешавад, муҳтарам президент, хатро дигар карданд дар кор. Албатта хатро дигар намекунем. Ман ҳеҷ гоҳ аз сафар нагаштам. Меравем ба пеш, ба пеш, қадам ба қадам ба пеш. Имрӯз ман қариб 3 соат хеле шид наомада будам аз рафти сохтмон. Шинед, шинед. Дидан кардам, қариб ки аксарият сохтмонҳо чӣ қадар суръати технология, ман мегӯям, мутахассис чӣ гуна қудрат ва тавоноӣ дорад. Ман техникаҳои онче ки пештар мутахассисони мо ватанӣ овардан ширкатҳо, дидам дар як шабонарӯз 10 метр нақби вертикалӣ мекунад як одам. 10 метр. Ҳазорҳо касро иваз мекунад. Ҳам суръат, ҳам ҳаҷми маблағ сарфа, ҳам вақт. Ва дидам ман имрӯз аз сохтмон, ман худам ангушти ҳайрат газидам. Офарин ба шумо сохтмончиён. Офарин, аҳсан мегӯям ман шумо. Аҳсан мегӯям. Ман тамоми чораҳоро андешида истодам, ки нерӯгоҳ бемаблағ намонад, бемаводи сохтмонӣ намонад. Тамоми шароитҳоро дида истодем ва кӯшиш мекунем, ки боз ҳам суръати сохтмонро тезонем ва муҳлати ба истифодаи пурраи сохтмонро кӯтоҳ намоем. Ман имрӯз дидам чӣ имкониятҳо ҳаст. Ҳаст имкониятҳо. Он рӯз дур нест, ки Тоҷикистони озоду соҳибихтиёри мо ба як давлати нерӯманду пешрафта ва ватани маҳбуби тоҷикон ба мулки боз ҳам ободу осуда табдил меёбад. Бори дигар тамоми мардуми шарифи Тоҷикистон, ҳамватанони бурунмарзӣ ва ҳамаи шумо, диловарони ҷабҳаи заҳмат, бунёдкорони Роғунро ба ифтихори ҷашни муқаддаси миллӣ, 28-солагии истиқлолу озодӣ ва бо комёбии навбатӣ ба кор даромадани агрегати дуюми ин нерӯгоҳи бузург самимона табрик гуфта, бароятон хонаободӣ ва барори кору пирӯзиҳои бештар орзу менамоям. Поянда ва ҷовидон бод истиқлолу озодии давлати навини тоҷикон. Шараф ба сохтмончиён ва муҳандисону мутахассисони диловари нерӯгоҳи барқи обии Роғун. Шараф ба мардуми бонангу номус. Шараф ба мардуми бонангу номус, ватандӯсту ватанпарвар, заҳматкашу ободгар ва сулҳдӯсту фарҳангсолори тоҷик. Роғун барои мардуми шарафманди Тоҷикистон сохтмони сарнавиштсоз, майдони нангу номус ва ҷабҳаи заҳмати ҷавонмардона мебошад. Роғун ояндаи ободии халқи тоҷик, сари баланду рӯи сурхи ҳар фарди ватан ва кафили болоравии нуфузу обрӯи давлати озоду соҳибихтиёри тоҷикон аст. Роҳат сафеду иқболат баланд бод, Тоҷикистони азизи ман. Ҳамеша саломату сарбаланд бошед, ҳамватанони азиз. Тоҷикистон ба пеш, ба пеш, ба пеш. Саломат бошед. Боз ҷашнҳо муборак бошад. Як ҷо ташаккур.